ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо Ёр Муҳаммад Самадов. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин суҳбати телефонӣ анҷом доданд. Дар рафти суҳбат маҷмӯи муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистон ва Россия аз ҷумла ҷанбаҳои мухталифи ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва фарҳангиву гуманитарӣ мавриди баррасӣ қарор доштанд. Дар ин зимн сарвари давлати мо ба масъалаҳои ҳамкориҳои ҷонибҳо дар соҳаҳои тиҷорат, маориф, муҳоҷирати меҳнатӣ ва тандурустӣ, бахусус дар арсаи мубориза бо пандемияи COVID-19 диққати махсус доданд. ҷонибҳо ҳамчунин ҷиҳати зиёд кардани ҳаҷми тиҷорати мутақобила ва содироти маҳсулоти мевагию сабзавотӣ аз лиҳози экологии тозаи Тоҷикистон ба бозори Россия ибрози ақида намуданд. Инчунин масъалаҳои татбиқи лоиҳаи сохтмони 5 мактаб бо таҳсилоти забони русӣ дар Тоҷикистон, бозгашти донишҷӯёни тоҷик ба донишгоҳҳои Федератсияи Россия, зиёд кардани теъдоди парвозҳо миёни ду кишвар баррасӣ гардиданд. Дар рафти суҳбати телефонӣ ҳамчунин мубодилаи афкор атрофи масъалаҳои мубрами минтақавию ҷаҳонӣ сурат гирифт. аз ҷумла мавзӯи қазияи Афғонистон ва ҷараёни рушди вазъият дар минтақа муҳокима карда шуд. Президентони ду кишвар зарурати андешидани чораҳои минбаъдаро ҷиҳати дар амал татбиқ намудани имкониятҳои васеъи муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистон ва Россия бо шумули ҳамоҳанг сохтани иқдомҳои ду ҷониб дар чорчӯбаи созмониҳои байналмилалию минтақавӣ таъкид карданд. ҷонибҳо ҷиҳати ҳамкории зич дар омода ва дар сатҳи муносиб баргузор намудани саммити ҷашнии созмони ҳамкории Шанхай ва мулоқоти навбатии сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ки соли равон дар пойтахти Тоҷикистон баргузор мешавад ба мувофиқа расиданд. Дар фарҷоми суҳбат президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин сокинони Тоҷикистонро бо моҳи мубораки Рамазон табрик гуфта ба мардуми кишвари мо некуаҳволӣ ва шукуфоӣ орзу карданд. бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки вазъияти зудтағйирёбандаи ҷаҳон ва ҷуғрофияи нооромиҳо ба тартибу низоми давлатҳо, минтақа ва ҷаҳон таъсир мегузорад. имрӯз дар ҷомеаи пуртазоди ҷаҳон бо истифода аз технологияи иттилоотӣ ва паҳн намудани иттилои нодуруст ва ғаразнок, гурӯҳҳои террористию тунгаро аксарияти истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ, махсусан ҷавононро роҳгум менамоянд. истифодаи ноогоҳона ва бепарвоёнаи шабакаҳои иҷтимоӣ метавонад ба амалҳои номатлуб, ҷинояткорӣ, ифротгароӣ ва нооромии ҷомеа оварда расонад. маълумоти бештари ин мавзӯъ дар гузориши Зульфия Раҳимзода. ҳатто давлатҳои абарқудрат ва гурӯҳҳои алоҳида бо истифода аз технологияҳои муосир вазъро ноором мекунанд, бо афкори ҷомеа ба истилоҳ бозӣ мекунанд ва боис ба он мегарданд ки сулҳу субот ва амният дар минтақаҳо, дар давлатҳои алоҳидаи олам халалдор гардад ва боиси оғоз шудани ҷангҳо ва ё худ равандҳои манфии иҷтимоӣ гардад. таҳлилҳо нишон доданд ки дар замони муосир аз хурд то бузург технология ва шабакаҳои иҷтимоиро истифода менамояд, вале на ҳама аз чигунагии шабака мақсаду ҳадафҳои ниҳоии он воқифанд. аксари абарқудратҳо ва гурӯҳҳои террористӣ бо истифодаи технологияи иттилоотӣ фазои ҷаҳонро дигар карда ба шуури афкори ҷомеа ақидаҳои худро бо роҳҳои гуногун ҷо менамоянд. имрӯз дар ҷаҳони араб, дар бисёр давлатҳое ки имрӯз ҷангҳо сурат мегиранд, ё ки дар ҷумҳурии арабии Сурия ки солҳои зиёд ҳамин гуна гурӯҳҳои алоҳида таъсис дода шуданд, ҳамаш бо истифода аз технологияи иттилоотӣ иртиботӣ буданд, бо истифода аз шабакаҳои иҷтимоӣ буданд ки тавонистанд як гурӯҳи зиёди ҷавонони кӯтоҳандешро ҷамъ кунанд ва тавонанд ки як давлати пешрафтаро ба як майдони ҷанг ва майдони масалан ранҷу азобу захмат табдил диҳанд. мо бояд дарк кунем ки ҳеҷ як қувваи беруна бар манфиати мо шумо иттилоотҳои гуногунро паҳн намекунад ва имрӯз мутаассифона баъзан шахсиятҳо ва гурӯҳҳое ҳастанд ки дар хориҷи кишвар ҳар гуна иттилоотҳои бардуруғ бо истифода аз далелу аснодҳои қалбакӣ баъзан иттилоотро пахш мекунанд ва ҳатто гурӯҳи алоҳидаи ҷавонон, гурӯҳи алоҳида ба онҳо пайравӣ мекунанд ва ақидаи онҳо дастгирӣ мекунанд, дар ҳоле ки мо метавонем ҳамин бо эътимод будани ҳамон сарчашмаро мо бояд дуруст собит кунем. Дар муқобили ҳама гуна таҳдидҳо
اینچنین با تهدیدهایی که به امنیت اطلاعاتی کشور صورت میگیرد ما باید این مبارزه کنیم. امروز باید با عقل سالم درک نمود که صلح پایداری تاجیکستان با آسانی به دست نآمده است و تنها با اندیشه سالم و فعالیت صادقانه ما میتوانیم همچون یک نیروی توانا مقصدهای نیک خود را به خاطر آبادی و شکوفایی وطن عزیز اجرا نماییم و زندگی خوب و آسوده و شایسته را در فضای همدلی و همبستگی داشته باشیم. زلفیه رحیمزاده، مهروز جمعه، فیروز موسی، اخبار. مورد تطبیق قرار دادن 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم معارف که سالهای 2020-2040 را در بر می‌گیرد در این سمت می‌تواند تکان جدی بخشد. برای در عمل تطبیق نمودن این دستور ریاست دانشکده سیاحی، صاحبکاری و خدمت نقشه چاره‌بینی‌ها تهیه نموده آزمون جمهوریوی دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی مملکت برای دریافت جام ریاست دانشکده سیاحی، صاحبکاری و خدمت را اعلام نمود. گزارش منوچهر سلیمان. تقویت دانش از روی فن‌های دقیق در بین دانشجویانی که در رشته‌های علم‌های طبیعت‌شناسی و دقیق تحصیل می‌نمایند باعث می‌گردد که در آینده با تکمیل مهارت در سمت اختراع‌کاری و یکجای نمودن علم در استحصالات سهم گذارند و در رشد اقتصادی ملی نقش مؤثری داشته باشند. ریاست دانشکده سیاحی، صاحبکاری و خدمت نقشه چاره‌بینی‌ها تهیه نموده آزمون جمهوریوی دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی مملکت برای دریافت جام ریاست دانشکده سیاحی، صاحبکاری و خدمت را اعلام نمود. برگزاری آزمون امروزه برای در عمل تطبیق نمودن 20 ساله آموزش فن‌های دقیق طبیعت‌شناسی و ریاضی یک زمینه مساعد فراهم می‌آورد که جوانان بیشتر به فن‌های ریاضی، طبیعت‌شناسی مراغ ظاهر نمایند. از آن خاطر که شرایط امروزه نظام مناسبت‌های اقتصادی محض در روند تشکل فن‌های دقیق ریاضی و متماتیک عملی کرده می شود. عصر 21 این عصر اطلاعاتی است. از این خاطر اقدام پیش گرفته یعنی اقدام سریع وقت می باشند. امروز در دانشکده مراسم آغاز دور نهایی آزمون برگزار گردید. در رسم گشوده شوی آزمون در صحنه دانشکده اختراعات و دستاوردهای دانشجویان به نمایش گذاشته شده بود. موافق نظامنامه این آزمون هدف اساسی آن تطبیق همه‌جانبه سیاست حکومت مملکت جهت رشد علم‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف، بلند برداشتن شوق و هوس دانشجویان با آموزش علم‌های دقیق، تشکل تفکر علمی و تکنیکی دانشجویان و استفاده کمیابی‌های دانشجویان در رشد علم و تکنیک در اقتصادیات مملکت ارزیابی می‌گردد. در دانشکده سیاحی، صاحبکاری و خدمت آزمون جمهوریوی دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلاتی عالی کسبی جمهوری تاجیکستان برای دریافت جام ریاست دانشکده سیاحی، صاحبکاری و خدمت در دایره اعلام گردیدن سال‌های 2020-40 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی، ریاضی و دقیق در ساحه علم و معارف برگزار گردیده شده است. هدف از برگزارگردی آزمون جمهوریوی مذکور اصلا بهر تکون بخشیدن آموزش فن‌های دقیق طبیعت‌شناسی و ریاضی میباشد. در آزمون دانشجویان زینه بکالور کورس‌های 1 و 4 و دانشجویان کورس‌های 1 و 5 و دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات میانه و عالی کسبی جمهوری از روی دو رویه متماتیک و تکنولوژی اطلاعاتی اشتراک نمودند. آزمون در دو دور گذرانده شده. دور یکم زیر نظر کمیته‌های تدارکات مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی گذرانده شد. از هر رویه هم تخصصی و غیر تخصصی یک جای یکم، یک جای دوم و یک جای سوم غالب معین کرده شده. اینک در آزمون جمهوریوی دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی مملکت برای دریافت جام ریاست دانشکده سیاحی، صاحبکاری و خدمت اشتراک نمودند. ما دور یکم این آزمون را از طرف ریاست دانشکده این آزمون گذرانده شد و من سزاوار جای یکم گردیده به دور جمهوریوی این آزمون را خرج یافتم و ما تیاری خوب و امیدی بسیارتر در این آزمون اشتراک نموده و نتیجه های بسیار خوب را انتظارم. در آزمون مذکور 73 نفر دانشجویان و بکالوران از 28 مؤسسه‌های تحصیلات عالی مملکت اشتراک نمودند. دور جمهوریوی 24 اپریل سال روان جانبست گردیده غالبان معین می‌گردند. منوچهر سلیمان، خال محمدی دولت، دوشنبه، اخبار. برنامه اخبار را ادامه بدهیم. بیننده های عزیز، طبق تراشی از معمول ترین کسب هایی است که تا حال پایدار بوده. در شهر و دهات با استفاده از آن هنرمندان مهارت و استعداد خود را به نمایش میگذارند. هنرمندان ناحیه نورآباد به طبق تراشی ارج میگذارند و روزگار خود را به وسیله پیش میبرند. گزارش ایدگولی محمود از ناحیه نورآباد. هنرهای مردمی در کشور عزیزمان بیانگر ملت مهنت‌دوست و هنرپرور تاجیک بوده.
пайвандгари насли имрӯза ва гузаштаи таърихи башариятанд. санъати табақу табақтарошӣ яке аз ҳунарҳои қадимаи мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта ба сохтани табақ, кафлесу қошуқ ва дигар зарфҳои чӯбӣ марбут мебошад. сокини ноҳияи Нуробод устод Тақдир солҳои зиёдест ки ба ҳунари табақтарошӣ машғул буда шогирдони зиёдеро низ ин касби аҷдодиро меомӯзонад. аввале ки ман кори шурӯъ кардагима манам табақчӯи майдаҳак ва барои мардум хизмат кунам ва ҳамун чизе ки мардум муҳтоҷ доранд дар ҳамин ман кӯшиш кардам ки ҳамонро беҳтар хубтар эҷод кардам ва ба халқ ҳамун чиза пешкаш кардам ва мардум бисёр аз ин корои ман хушшон меомад ва бисёр таҳсину офарин мегуфтанд. бо эълон гардидани солҳои рушди деҳот ва ҳунарҳои мардумӣ барои мардуми кӯҳистон шароит фароҳам омад ки ҳунарҳои худро бештар инкишоф диҳанд. ин аст ки бештари ҳунарҳои мардумии мо дар деҳот мавҷуданд. аз ҷумла кандакорӣ, кулолгарӣ, табақтарошӣ, заргарӣ ва дигар ҳунарҳоро мардуми мо то ба имрӯз оварда расониданд. вақте ки мо ҳамин корро сақал додем ва васеъ кардем ва ҳамин маҳсулотҳои худмона ба сочи бурдем ва маҳсулотҳои мо ба эронам рафт, ба туркманистонам, ба узбекистонам, ба ҳамаи ҳамин ҷумҳурӣ ҳамин табақаи мо рафтагӣ аст. устод Тақдир иброз медорад ки имрӯз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин намуди ҳунармандӣ аз нав эҳё шуда ҳар кас метавонад ҳунари интихоб кардаашро озодона иҷро карда зиндагиашро пеш барад ва барои боз ҳам вусъат ёфтани ҳунарҳои мардумӣ сарвари давлат имтиёзҳои зиёде доданд ки ҳунарҳои мардумӣ бояд аз байн наравад ва ҳамеша дар пайи рушду инкишоф бошад. зеро ҳунарҳои мардумӣ беҳтарин анвои санъат ба шумор меравад ки ҳамеша ба ҳаёти инсон алоқамандӣ дорад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. таваҷҷӯҳи шуморо ба рӯйдодҳои хориҷи мамлакат ҷалб менамоем. бинандаҳои азиз, дар натиҷаи ҳамлаи мусаллаҳонаи гурӯҳи силоҳбадастон ба 7 деҳаи штати Замфарияи Нигерия 45 сокини осоишта ба ҳалокат расида, даҳо каси дигар бо ҷароҳати гуногуни бистарӣ беморхона шуданд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. барои иҷрои дастури супоришҳои ҳукумати мамлакат дар самти бунёди боғу токзори нав масъулони ноҳияи Файзобод дар талу теппаҳо тадбирҳои заруриро амалӣ намуда имрӯзҳо бо ҷалби сокинон ба шинонидани ниҳоли дарахтони мевадиҳанда машғуланд. гузориши Бобокалон Аминзода. ноҳияи Файзобод ноҳияи аграрӣ ба шумор меравад. 60% маҷмӯи истеҳсоли маҳсулоти ноҳияро соҳаи кишовардӣ дар бар гирифта, айни ҳол дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 5000 гектар боғ мавҷуд мебошад. самти асосии фаъолияти кишоварзони ноҳияи Файзобод аслан ба бунёди боғоти нав равона шудааст ки онҳо ҳисоби ҳосили ба дастомада вазъи оилавии хешро беҳтар мегардонанду ба ин васила дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳм мегузоранд. солҳои охир соҳаи боғу токпарварӣ дар ноҳияи Файзобод рушд карда, дар асоси барномаи давлатии боғу токпарварӣ ҳамасола майдони дарахтони мевадиҳанда ба токзор зиёд карда мешавад. мавзеъ Дегрез дар ҷамоати деҳоти ҷавонони ноҳияи Файзобод барои боғпарварӣ мусоид буда, бо ҷалби сокинон ва истифода аз ҳавои мусоид дар майдони бештар аз 75 гектар дар заминҳои лалмӣ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияи Файзобод боғи нав бунёд карда мешавад. боғе ки дар ин мавзеъ бунёд мешавад дар баландии 2000 метр ҷойгир аст ва дар он себ, олу, чормағз, бодом, нок ва дигар мевагиҳо шинонида шуд. боғе ки мо дар ин ҷо бунёд кардем, ин заминҳое буд ки аз гардиши кишоварзӣ дур мондагӣ буданд ва ин хушбахтона 150 гектар замин ба гардиши кишоварзӣ бозгардонида шуд, ворид карда шуд. ин боғҳо ниҳоят барои баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум аз ҷиҳати экологӣ ва аз дигар ҷиҳатҳо бисёр як манфиати хуб доранд ва дар ин ҷо дарахтони мевадиҳанда ба мисоли зардолу, 3 намуди себ, чормағз, биҳӣ ва инчунин хуч шинонида мешавад ки аллакай дар арафаи ба анҷомрасӣ аст. ба таври дастаҷомона шинонидаи ниҳол ва бо ин васила васеъ намудани майдони боғу токзор дар талу теппаҳои ҳама ҷамоату деҳоти ноҳияи Файзобод идома дошта, ба гуфти мутахассисони соҳа дар чунин мавзеъ
бунёди боғ мувофиқ мебошад. олимони институти хокшиносӣ дар ҳамин ҷа хай тадқиқотҳо гузаронда шуд, таркиби хуб муайян карда шуд. дар ҳамин ҷа боға бунёд кардем. дар натиҷаи бунёди боғ, дар натиҷаи муҳофизат кардани ҳамин замин умуман дар минтақаҳои боло, дар минтақаҳое ки дар соли 2019-2020 боғоро мо бунёд кардагӣ будем, аллакай эрозия, яъне ки шусташавӣ, вайроншавии замин дида намешавад. хоҷагидони ҷамоати деҳоти нави Файзобод азм доранд бо истифода аз обу ҳавои мусоид боғу токзори нав бунёд намуда, бо ин васила дурнамои барномаи нави рушди соҳаи боғу торпарвариро иҷро кунанд ва ҳамзамон дар баробари таъмини бозори мамлакат бо меваи хушсифат содироти онро ба хориҷи кишвар низ зиён намоянд. бобокалон аминзода, озари Фатҳулло, мақсади мақсад, ахбор. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабаргузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои иттилоотии ахбор ки шоми имрӯз манзури шумо мегарданд ҳатман ошно месозем. саломат бошед.